салому алейкум бародарҷоно, хушомадтон ба канали ман. Ҳамин ҳамакса як дастгирӣ кара подписатсия кунитон. аз шумо ҳеҷ чӣ намерад. худакотон боми ҳам якотон дурустми. мана камакак бошам настариниятонро бардорам. исфараҷоно нишон тиям. мана исфараи тамошо кунтон бародаро камтар бошадам. фақат дастгирӣ фаромӯш накунтон. аз шумо ҳеҷ чӣ намерад. якта подписатсия кунтон. ҳар рӯза хабарҳои хуша иншоалло аммо мешунавитон. ҳамуқа дастгирӣ мекунтон. барои дастгириятон якҷаҳон ташаккур бародарҷоно. ҳеҷ вақт камия набинтон. худотон эҳтиёт кунтон бародаро. бародарҷоно кинда ягон боғи фурӯшиш, ягон навигарӣ бошад, ягон мехаридагӣ мефурӯхтагӣ меохед, ягон чизашон бошад реклама кунанд мекардагӣ бошанд бародаро. номери ман ҳамманда ҳай бо экранба ҳозир менависам. экранба мебурад номери ман. марҳамат кара ватсап, фақат ватсапаш кор мекунад бародаро. номери худаш кор намекунад. барои ҳамин ватсапа навистон. чӣ хоҳиш бошад, чӣ ягон хел бошад навистон. иншоалло худо тинҷид як коротон иҷро мекунем. мабодо ягон хел гапу баҳотон бошад, саволу ягон гапотон бошад, лучи гапои ҳархел нанавистону. ба экрани ман бубурояд, мебурояд номери ман.